салом тамошобинон, бо ин матои бисёрам зебо ман ҳозир як намуд кофточкаро омода мекунам, медузам. Ва ин кофточкаро метавонем бо шим ё ин ки бо юбка пушем. Матои мо 1 метр аст ва остини кофточка бояд дароз бошад. Остин дароз медузам. дарозии кофточка тақрибан 65-66 сантиметр мешавад ва бари кофточка 60 сантиметр бояд камтар кушодак бошад ва остинашро камтар дароз медузем, чунки сари остин ҷинҷак мешавад. Вақте остин ҷинҷак шавад вай кӯтоҳ мешавад, аз ин хотир онро камтар дароз медузем. Дарозии остинро ман 66 сантиметр гирифтам ва аз зиёдии ин матоъ ман барои гарданбанди ана ҳамин кофточка ана ҳамин гуна мебурам, барадник мешавад. аллакай гиребони барадники кофточкаро часпондам. бандаш дароз мешавад, чунки онро пеши кофточка гул карда мепартоем, бисёрам зебо мешавад. ва остинро барои ҷинҷак кардан як қатор медузам. духти сари остин бояд кушод бошад, чунки ҷинҷак кардан осон мешавад. ва бо ҳамин тарз сари остинро тарафи ҷинҷаки остинро бо сари китф бояд як хел бошад. Як хел ҷинҷак кунем, ки духтан на зиёдӣ шаваду на камӣ. Аз ҳар ду тараф, ҳам аз қади курта, аз қадаш, ҳам аз тарафи остин бояд як хел бошад. аллакай духтем омода шуд. ва сари остинро қад мекунем барои ҷинҷак кардан, барои гузаронидани резин. ва бояд гуфт, ки ҳар як дарзе ки ман медузам бояд онро дарзмол кунам. албатта вақте ки ҳамеша ҳар як ҷои духти куртаро баъди духтан дарзмол мекунед, духт бисёрам зебо мешавад. медузам, аверлок мекунам ва баъдан дарзмол мекунам. дар ин ҳолат духт бисёрам зебо шина мешавад. аллакай сари остинро ҷинҷак кардам бо ҳамин тарз. бисёрам зебо аст, бисёрам зебо менамояд, бисёрам шинам аст, дар даст партофта меистад. ва аллакай омода шуд кофточкаи мо бо ҳамин тарз. ин аз даруни шим ё ин ки даруни юбка меистад қадаш, аз ҳамин хотир поёни кофточка камтар кушод аст ва бандаш бисёрам дароз аст. банд варадники ҳамин кофточка онро бояд ҳамин хел баста партофта монем, ки бисёрам зебо менамояд. ва ана ҳамин хел вақте ки юбкаро аз болои ин пушидӣ, яъне ки дар даруни юбка духти поёни кофточкаро, ҳамин хел ҷинҷак мешавад. поёнаш бисёрам кушода аст, зебо аст. сари остинашам ҳамин хел бисёрам шинам аст. озод аст кушодан ва дар кардану пушиданаш. тамошобини азиз, агар духти ман ба шумо писанд омада бошад, ба каналам обуна шавед, яъне подписатсия кунед, лайкро зер кунед ва фикру ақидаҳои худро нисбати духти ман дар зер коммент нависед. худоҳофиз.